Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай рӯзи 14 декабр варзигари тоҷик Доробшо Наботов барои роххат ба ташкилоти UFC бо варзигари бразилӣ Матеус Камило дар турнири Zombie Fight Night мухориба мегузаронад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра оиди ҳар дуи ҷанговар омода кардем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин мухориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. оғоз мекунем аз Доробшо Наботов, варзигари 25-солаи тоҷик бо рекорди 8-0, 3 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Қад 1 метр 80 см баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. Доробшо карьераи касбии худро соли 2018 оғоз кардааст ва дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди ACI Young Eagles, AMC Fight Night ва Ural FC баромад кардааст. Ҳамчунин Доробшо чанд мухорибаи ғайрикасбӣ гузаронидааст. Охирон мухорибаи худро Наботов дар турнири AMC Fight Night моҳи ноябри соли 2023 зидди Мурад Беларов гузаронида бо қарори доваро пирӯз шуда буд. Стили ҷангии Доробшо MMA аст. Ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле хуб меҷангад. Акнун мегузарем ба рақиб. Матеус Камило, ҷангвари 23-солаи бразилӣ бо рекорди 8-2, ғалабаҳо, 4 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохто бошад, пас 2 бох бо тариқи сабмишн. Қад 1 метр 75 см баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. Камило карьераи касбии худро соли 2019 оғоз кардааст ва дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Fury FC ва Tough NF баромад кардааст. Охирон мухорибаи худро Камило моҳи октябри ҳамин сол зидди Ҷонаски Соҷо гузаронида бо қарори доваро пирӯз шудааст. Матеус низ ҷангвари ҳаматарафа аст. Ӯ греплинг ва зарбазании хуб дорад. Акнун бошад мегузарем ба малакаҳо ва бартарии ҷангварон. Доробшо аз Матеус дида таҷрибаи калонтар дорад. Ӯ мухорибаҳоро дар стойка оғоз мекунад, лекин кадом лаҳзае ки хоҳад метавонад мухорибаро ба замин барад ва дар он ҷо рақибро идора карда зарбазанӣ кунад. Ҳамчунин финиш бо тариқи усул мекобад. Тарафи сахтии Доробшо албатта ки дар замин аст. Ӯ ҳамаи ғалабаҳои фаврии худро маҳз дар замин ба даст овардааст. Ана Матеус бошад дар стойка хеле хатарнок аст. Ӯ зарбаи вазнини нокаутӣ дорад ки рақибро ба як зарба ба нокаут равон карда метавонад. Оиди гӯштин бошад, пас ӯро ба замин афтонидан на он қадар мушкил аст, лекин ӯ ҷуҷитсои хуб дорад ки ин чиз ӯро дар замин хатарнок мекунад. Худи Матеус мухориба дар стойкаро дӯст медорад ва тарафи сахтии ӯ стойка аст. Дар натиҷа мо таҷриба ва тобовариро ба Доробшо медиҳем. Стойкаро бошад ба Матеус, ана гӯштинро бошад ба Доробшо. Дӯстон, ҳар дуи ҷангварон ҷавон ва сахтанд ва ин мухорибаи хеле конкурентӣ мешавад. Лекин прогнози мо дар ин мухориба ғалабаи Доробшо аст ва ҳозир мефаҳмонем ки барои чӣ. Аммо пеш аз ин огоҳ мекунем ки прогноз танҳо барои маълумот аст, на ин ки барои ставка кардан. Умуман дӯстон, ставка кардан ҳаром аст ва ин чизро фаромӯш накунед. Барои чӣ Доробшо ғолиб мешавад? Шахсан ман фикр мекунам ки мухориба дар стойка оғоз мегардад ва баъди якчанд зарбазанӣ Доробшо мухорибаро ба замин мебарад ва дар он ҷо бартарӣ пайдо мекунад. Лекин Матеус намегузорад ки ӯро дар замин фавран шикаст диҳанд. Ҳамчунин худи ӯ ба Доробшо бо усулҳо таҳдид карда метавонад. Ман фикр мекунам ки ин мухориба тамоми 3 раунд идома медиҳад ва маҳз дар 3-юм раунд Доробшо аз ҳисоби тобоварии худ бартариро пурра ба дасти худ мегирад ва дар ин мухориба пирӯз мешавад. Лекин дӯстон, фаромӯш намекунем ки ин MMA аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад. Лекин агар ягон кори ногаҳонӣ рух надиҳад, пас Наботов бо қарори доваро ғалаба ба даст меорад. Ин буд дӯстон прогнози мо. Шумо бошад метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.